баъди ғусл кардан одам метавонад намоз бихонад таҳорат нокарда. бале метавонад намоз бихонад, тиловати қуръон ва дигар ибодатҳоро анҷом диҳад. чунки дар ғусл кардан таҳорат ҳам ҳосил мешавад. дар таҳорат ки дасту рӯй ва поҳоша мешушту ба саруш масҳ мекашид, дар ғусл ҳам бо шустани тамоми бадан ҳамаи инҳо худ ба худ анҷом мешаванд. албатта беҳтару хубтар он аст ки ба тариқи суннат ғусл карда шавад, яъне пеш аз ғусл кардан таҳорат бикунад, мисли таҳорате ки барои намоз мекард. боқӣ агар таҳорат кардани баъд аз ғуслро лозиму зарурӣ будона, як кори бидъатро муртакиб мешавад, чунки ин кор хилофи суннат аст. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам баъд аз ғусл таҳорат намекарданд. дар ривояти тирмизӣ омадааст ки модари муъминон ҳазрати оиша разияллоҳу анҳо мефармоянд ки кана саллаллоҳу алайҳи васаллам ла ятаваддау баъда алғусли илла ан янтақида вудуъуҳу, яъне ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам баъд аз ғусл таҳорат намекарданд магар ин ки вузӯяшон мешикаст. валлоҳу аъламу биссавоб.